Дастгоҳи иҷроияи президенти Тоҷикистон розигӣ додааст то навиштани эссе ё иншо барои аксари довталабон дар соли равон бекор карда шавад. Тибқи розигии Дастгоҳи президент имсол ба ҷуз аз довталабони риштаи филологӣ ва педагогӣ муассилини дигар риштаҳо аз навиштани эссе озод мебошанд. Ин дар ҳолест ки қарор буд имсол кулли довталабони макотиби олии Тоҷикистон барои дохилшавӣ ба донишгоҳ эссе нависанд. Абдувосит Юлдошев, як масъули маркази миллии тести, рӯзи 18 апрел дар суҳбат ба радиозоди гуфт бинобар ҷой доштани баъзе мушкилот барои ҷорӣ кардан ва тафтиши кори хаттӣ ахиран қарор шуд то эсеро танҳо довталабони риштаи филологиву педагогӣ нависанд. Ба қавли ҷаноби Юлдошев, гурӯҳи ихтисосҳои сеюм ё риштаҳои филологиву педагогӣ бештар барои навиштани эссе мувофиқтар мебошанд. Аммо ин масъули маркази миллии тестӣ мегӯяд феълан маълум нест ки навиштани эссе барои довталабони дигар риштаҳо солҳои оянда ҷорӣ мешавад ё хайр. мавзӯи навиштани эссе ё иншо бахусус атрофи мавзӯи интихобшудаи он қаблан дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсҳоро ба вуҷуд оварда буд. Дар феҳристи тасдиқшудаи номгӯи мавзӯъҳо дар баробари мавзӯъҳо аз адабиёт инчунин 60 мавзӯи озод низ пешниҳод мешаванд ки аксарияти онҳо аз мавзӯи марбут ба ватандӯстӣ ҳастанд. Дар аввали ин феҳристи мавзӯи озод мураттибон мавзӯъҳои пешвои миллат ҳомии миллат, пайравони пешвои миллатемро пешниҳод карданд. Дар баробари ин дар ин феҳрист мавзӯъҳоеро ба мисли ман ориёям ва бо ин фахр мекунам либосҳои миллӣ, тараннумгари фарҳанги миллат, танзими расму оинҳо, осоиши зиндагӣ пешниҳод мешавад.